ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар наводи имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. Президенти UFC Дана Вайт гуфт ки ба фикри ӯ тақрибан кай чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор ба қафас баргашта метавонад. худи ҳозир ма ба Макгрегор ягон чиз пешниҳод кардан наметавонам, чунки ӯ тайёр нест. ҳамаи кор дар давоми тобистон тағйир ёфта метавонад. мебинем ки кай ӯ барои муҳориба омода мешавад. вақте ки табиб гӯяд ки Конор 100% тайёр аст, мо барои ӯ рақиб кофтанро оғоз мекунем. мо тақрибан аввалои тирамоҳро интизорем. агар ки ҳамаи кор хуб ба анҷом расад, Конор бояд худро барқарор кунад ва барои пурра тамрин кардан иҷозат гирад, гуфтааст Вайт. хотиррасон мекунем ки Конор Макгрегор охирон муҳорибаи худро рӯзи 10 июли соли гузашта дар муҳорибаи асосии турнир UFC 264 зидди Дастин Порье гузаронида буд ва дар охири якум раунд пои ӯ шикаст ва ӯ осеби хеле вазнин гирифта буд. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо гуфт ки рақиби хатарнок барои чемпиони вазни сабук Чарлз Оливера Ислам Махачев не, балки Ҷастин Гейҷи шуда метавонад. дар ин муҳориба Гейҷиро дар ҳақиқат санҷиши сахт интизор аст, аммо Гейҷи Оливераро шикаст дода метавонад. ба ҳар ҳол ин корро кардан хеле душвор хоҳад шуд, чунки Чарлз хеле ҷанговари техникӣ аст. дар малакаҳои ӯ усулҳои тез хеле зиёданд ва ӯ барои ғолиб шудан роҳҳои зиёдро дорад. ман дар ҳақиқат боварӣ дорам ки Ҷастин дар карьераи Оливера санҷиши ҷиддӣ хоҳад шуд. пеш ман фикр мекардам ки чунин ҷангвар Ислам Махачев шуда метавонад, аммо ҳозир фикри худро тағйир додам. Оливера зид нест ки Махачев ӯро ба замин афтонад, чунки Чарлз дар замин хеле хатарнок аст. ана яроқи хатарноки Гейҷи дар муҳориба зидди Оливера бошад, ин пойҳои ӯст. зарбаҳои пойҳои Гейҷи дар ин муҳориба ба Гейҷи ғалаба оварда метавонанд, гуфтааст Сехудо. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни чемпион Чарлз Оливера ва довталаб Ҷастин Гейҷи аллакай рӯзи 8 май дар турнири UFC 274 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. ҳамчунин дар ин турнир боз як муҳорибаи шавқовари дигар дар вазни сабук байни Тони Фергюсон ва Майкл Чендлер баргузор мегардад ва биёем прогнози Арманд Сарукянро дар ин муҳориба гӯш мекунем. ман фикр мекунам ки Чендлер Фергюсонро шикаст медиҳад. ҳозир ӯ аз Тони дида зуртар аст, чунки Фергюсон дар муҳорибаҳои охирони худ шикаст хӯрда буд. ӯ аллакай ҷавон нест. Фергюсон хеле пир аст ва бо ҷанговарони ҷавон ҷангидан хеле душвор аст. ман медонам ки агар UFC ба ман Тони Фергюсон ё ин ки Майкл Чендлерро диҳанд, пас ман хеле ба осонӣ онҳоро мезанам. онҳо ин чизро медонанд ва ба ман иҷозат намедиҳанд ки бо онҳо муҳориба гузаронам, гуфтааст Арман. дӯстон, ростӣ дар ин ҷо Арман як-ду хатогӣ кард. якум ин ки на танҳо Тони дар муҳорибаҳои охирони худ шикаст хӯрдааст, Чендлер ҳам дар муҳорибаҳои охирони худ зидди Оливера ва Гейҷи шикаст хӯрда буд. дуюм ин ки на танҳо Тони калонсол аст, Чендлер ҳам низ тақрибан ҳамсоли Тони аст. Тони Фергюсон 38 сола аст, а Майкл Чендлер боша 36 сола. барои ҳамин дар ин ҷо ман бо Арман розӣ нестам ва боз Оливера Тони Фергюсонро фавран шикаст дода натавонист. ана Майкл Чендлерро боша фавран шикаст дода тавонист. барои ҳамин Тониро хат задан ҳоло барвақт аст. ман фикр мекунам ки Тони Фергюсон боз худро нишон хоҳад дод. ба фикри шумо чӣ дӯстон, ки дар муҳорибаи Тони ва Чендлер ғолиб мешавад? метавонед фикротонро нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. чӣ хеле ки аз наворҳои гузашта медонем дӯстон, Ҳамзат Чимаев пеш аз муҳорибааш зидди Гилберт Бёрнс дигар ҷангвари бебохти вазни худ Шавқат Раҳмоновро чӯрбанд номида буд ва дирӯз аз Шавқат пурсиданд ки барои чӣ ин суханҳои Ҳамзат туро ғазабнок карда натавонистанд. ту ҳамеша одами пурсабрӣ ё ин ки туро низ ғазабнок кардан мумкин аст? ва Шавқат чунин ҷавоб дод:
любой касро ғазабнок кардан мумкин аст. аоиди ӯ боша, пас мебинем ки ӯ худро кӣ меҳисобад. шояд ки ӯ эҳсосотона ин суханҳоро навишт. барои ҳамин мебинем, вомехӯрем, суҳбат мекунем, мефаҳмем ки барои чӣ ӯ ин суханҳоро навиштааст, гуфтааст Раҳмонов. дӯстон, ман фикр мекунам ки Ҳамза трешток истифода мебарад ва барои менталитети мо ин корҳо рост намеояд. ана барои кишварҳои хориҷа боша ин суханҳои Ҳамзат ягон маъне надоранд. аммо ба ҳар ҳол чӣ хеле ки мебинем Шавқат бо Ҳамзат вохӯрдан ва аз ин суханҳои навиштаи Ҳамзат ҷавоб гирифтанист. дӯстон, шумо муҳорибаи Ҳамзат ва Шавқатро дидан мехостен ва ба фикри шумо агар чунин муҳориба баргузор гардад, кӣ ғолиб шуда метонад? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид Хонободу сарбаланд бошен.